салом ба ҳамаи мухлисони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба бозиҳои даври 24-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум манзуратон мегардонем. даври 24-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум мисли се даври қабл дар ҷадвали мусобиқа ягон тағйироти ҷиддӣ вобаста ба мавқеи дастаҳо ба миён наовард. муҳимтарин хабар дар арафаи анҷомёбии мусобиқа ҳамин аст ки дастаи Панҷшер ҳанӯз 2 давр пеш аз анҷоми чемпионат фавран ҳамчун чемпион эътироф шуд ва рохати Лигаи олиро ба даст овард. барои мухлисони дастаи Панҷшер ин пирӯзиро мубораку таҳният мегӯем. акнун барои мавқеи дуюм ва ё худ рохати дуюми Лигаи олӣ интрига миёни дастаҳои Истаравшан, Барқчӣ ва Ҳулбук зинда аст ва то охирин давр гумонам рақобатҳо хеле шадид ва ҷолиб сурат мегирад. Панҷшер дар ин давр бо дастаи Шодмони Ҳисор бозӣ дошт ки бо муваффақона паси сар кард ва ҳоло бо 50 имтиёз садрнишини ҷадвал боқӣ монд ки ҳамин имтиёз басанда аст то бо ҳисоби математикӣ Панҷшер чемпиони мусобиқа ва рохати Лигаи олиро ба даст оварад. Истаравшани шаҳри Истаравшан нисбати ду дастаи муддаӣ дар симои Барқчӣ ва Ҳулбук андаке шонси бештар дорад, чун имтиёзҳояш ба рохатгирӣ нисбати онҳо зиёдтар аст ва бозиҳои арзандаро низ ба намоиш мегузорад. вале инҷо ба қавле як аммо вуҷуд дорад ки метавонад шонси ду дастаи поёнро нисбати Истаравшан зиёд намояд. бозии даври охирини дастаи Истаравшан муқобили чемпиони мусобиқа Панҷшери Балхӣ сурат мегирад ки ин рақобат хеле бозии мушкил барои ҳар ду даста ва тақдирсоз барои Истаравшан ба ҳисоб меравад. агар Истаравшан шикаст хӯраду Барқчӣ ва ё Ҳулбук ду даври охирро бо ғалаба паси сар кунанд, пас бовар кунед як тағйироти ҳангомасозеро дар ҷадвали чемпионат хоҳем дид. инро фақат вақт доварӣ мекунад. аҳволи дастаҳои таҳхона дар симои Душанбе ва Гулистони шаҳри Гулистон чун ҳамешагӣ хеле бад аст. Душанбе ҳоло ҳам шонс дорад ба шарте ки акаллан дар ду бозии охир ғалаба ба даст биёрад, вагарна мавсими оянда ин дастаҳо дар мусобиқаи мазкур боқӣ нахоҳад монд. хулас дар ҳамбарҳамиҳои зиёде ҳаст ки моро мебояд то даври охирин мунтазир бошем ки тақдири дастаҳо ба чӣ анҷом меёбад. бозии марказии даври 24-уми мусобиқаи Лига Якум миёни дастаҳои Панҷшери Балхӣ ва Шодмони Ҳисор ба миён омад ки ин бозӣ метавонист ба қавле бармаҳал тақдири дастаи Панҷшерро ҳаллу фасл мекард ки дар ниҳоят кард. аллакай мухлисони футбол огаҳанд ки Панҷшер дар ин дидор ғалаба кард ва рохати Лигаи олиро ба даст овард. Шодмон дар ин мавсим воқеан шоистаи таҳсину офарин аст ки дар дебюти худ дар мусобиқаи рақами 2 Тоҷикистон як рақиби арзандаи ҳатто барои дастаҳои пурқувват буд. аз ин рӯ бозӣ бо чемпионҳо барояшон саҳлу сода сипарӣ нашуд. ҳам Панҷшер ва ҳам Шодмон фишоровариро бар сари ҳариф дар ин дидор пурзур карданд ва ҳатто чандин фурсатҳои хуби голзаниро футболбозони Шодмон барҳадар доданд ки агар ин фурсатҳои ба гол наздик вориди дарвоза мешуд, пас мо табли шодии мухлисони Панҷшерро ҳоло ҳам шоҳид намешудем. маълум буд ки дар ин дидор дастаи Панҷшерро таҷрибаи бой дар майдонҳои калон кӯмак мекард. онҳо баъдан услуби бозии худро иваз карданд ва аз ду контрҳуҷуми аҷиб тавонистанд оқилона истифода баранд ки дар ниҳоят муваффақ шуданд. ин бозиро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ки метавонем якҷоя тамошо намоем. дар даври 24-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лига Якум дар майдони худ дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ дастаи футболи Шодмони шаҳри Ҳисорро пазируфт. қисми аввали бозӣ оғоз гардид ва аз дақиқаҳои аввал футболбозони дастаи Панҷшер бо ҳаракатҳои головар ҳадафмандона рақобат доштанд ва мехостанд ҳисоби бозиро кушоянд. бояд гуфт ки дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ дар Лигаи Якуми чемпионати Тоҷикистон мавқеи якумро соҳиб гаштааст. ёдовар мешем ки дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ зодаи даврони соҳиби истиқлоли мамлакат буда беҳтарин бозингаронро ба ҳам овардааст. бо роҳнамоии сармураббӣ ҳусейнзода Фарухӣ футболбозони даста дар Лигаи Якуми чемпионати Тоҷикистон беҳтарин бозиҳоро анҷом дода бо пирӯзиҳои пайдарпай ба Лигаи олии кишвар роҳ ёфтанд. футболбозони дастаи Шодмони шаҳри Ҳисор низ ба ин бозӣ бо омодагии хуб ҳозир гашта аз худ чолокӣ нишон доданд ва ҳаракатҳои зиёди голзаниро анҷом доданд. аммо нимҳимоятгарони дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ бо истифода аз маҳорати бозингарӣ нагузоштанд ки футболбозони
футболбозони дастаи шодмон ба ҳадаф расанд. Дар дақиқаи 15-уми рақобат аз ҷониби Маҳмадрасул Одинаев ки таҳти рақами 6 бозӣ мекард, як голи зебо вориди дарвозаи дастаи меҳмонон шодмони шаҳри Ҳисор гардид. бо ҳаракатҳои ҷолиб ва ҳадафмандонаи ҷонибҳо қисми аввали бозии имрӯза анҷом ёфт. қисми дуюми бозӣ оғоз гардид. дар аввалин дақиқаҳо аз ҷониби Маҳмуд Ғайюров футболбози дастаи Паншер таҳти рақами 8 боз як голи зебо вориди дарвозаи меҳмонон гардид ва ҳисоби бозӣ ба 2-0 баробар шуд. лозим ба зикр аст ки қисми дуюми бозӣ низ дар сатҳи хуб доир гардида ҳар ду дастаҳо бо беҳтарин ҳаракатҳо мехостанд дар ин сабқат пирӯз гарданд. футболбозони дастаи шодмони шаҳри Ҳисор дар охирин дақиқаҳои бозӣ боз ҳам ҳаракатҳои ҳадафрасро анҷом доданд то задани гол муяссарашон гардад, аммо ба ҳадаф нарасиданд. бо ҳамин даври 24-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва шодмони шаҳри Ҳисор гузаронида шуд, бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи футболбозони дастаи Паншер ба анҷом расид. дар бораи бозӣ чӣ гуфтем? аввалан мехоҳам дастаи Паншерро бо ин ғалаба табрик гӯям ва ба роҳати ба Лигаи Олӣ баромаданашон табрик мекунам ва боварӣ дорам ки дар Лигаи Олӣ ҳам ҳамин хел бозии хубе ки амирӯз нишон додан нишон метиҳанд ва ҳамин мухлисои дастаи Паншерро ҳамчунин мехоҳам табрик кунам ба баромадани дастаи Паншер ба Лигаи Олӣ. дар худи бораи бозӣ чӣ гуфтаниям? бозӣ нишон дод ки дастаи Паншер бисёртар мехост ки ҳамирӯз ғалаба кунад ва ҳаракати худро кард ва тавонист он ҳолатое ки голзанӣ буд истифода барад. бачаҳои мо намедонам аз сабаби чӣ буд ки маълум буд ки аз худ боварӣ надоштанд, лекин ҳолатҳои голзанӣ буд, истифода бурда натонистем, аз ҳамин сабаб бозиро дастаи Паншер ғалаба кард. ниятҳое ки мо таи чанд сол доштем, хушбахтона имрӯз ба нияти худ расидем ва дастаи Паншер бар Лигаи Олӣ рохат ёфтанд. бозии имрӯза албатта эҳсосот ҳис карда мешуд, чунки як бори гароне дар болои мо буд, чунки агар ин бозӣ ҳалкунанда буд, агар ин бозиро мо агар мебурдем, албатта рохат ба Лигаи Олӣ буд. ба ҳамон хотир камтар эҳсосот ҳис карда мешуд, лекин ба ҳар ҳол ба ин нигоҳ накарда бозингарони ин аз уҳдаи он нақшаҳое ки нисбати он гузошта буданд бо сарбаландӣ баромаданд ва боварӣ дорам ки дар бозии ояндае ки ду бозигар монда буд бо як сари баланд ин бозиро ҳам акнун мо яке аз вазифаҳои худро иҷро кардем баромадан ба Лигаи Олӣ. акнун вазифаи дигари мо чемпиони Лигаи Якум шудан ва ҳар ҳол бо як қадами дигар мондааст. иншоалло мо боварӣ дорем ки аз ин вазифа ҳам бо сарбаландӣ мебароем. пас аз анҷоми бозӣ роҳбарияти клуби футболи Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ иқдоми савобҷӯёнаро сомон дода ба як гурӯҳ ятимони клуб ки ҷараёни бозии имрӯзаро мухлисӣ мекарданд либосҳои варзишӣ тақдим намуданд. барои ба даст овардани рӯйхати Лигаи Олӣ дастаи Ҳулбуг воқеан ин мавсим талоши зиёд кард ва ҳатто наздик буд ки дар сурати номуваффақияти рақибони ҷадвалӣ яке аз ин рӯйхатҳоро ба даст биёрад. ҳоло барои ин даста ба қавле ҳама чиз тамом нашудааст. фақат ғалаба ва боз ҳам ғалаба метавонад умедҳои чандинсоларо бароварда намояд. аммо инҷо дастаи Ҳулбуг дар сурати роҳ ёфтан ба Лигаи Олӣ як мушкилоти дигар ҳам дорад. масалан сатҳи мусобиқаи рақами 1 аз рақами 2 дар тамоми ҷаҳон фарқ мекунад. гап сари он аст ки вақте Ҳулбуг ба Лигаи Олӣ роҳ ёфт, пас имкон дорад ки дар майдони хонагии худ бозиҳои мизбониро бар уҳда бигирад. яъне майдони ин даста ба стандарти Лигаи Олӣ ҷавобгӯ ҳаст ё на? ана барои дақиқ намудани
این وضعیت ما همکاران خود را برای تحلیل و بررسی و از نزدیک شناس شدن با میدان خانگی دسته هولبوگ روان کردیم. حالا امکان است که توسط سوژه همکارانمون وضعیت میدان خانگی دسته هولبوگ را با چشم سر ببینیم. дар ноҳияи восеи вилояти хатлон ду дастаи футбол файскан дар лигаи олӣ ва ҳулбуки ноҳияи восе дар лигаи якуми мамлакат майдондорӣ менамоянд ки ҳар ду даста дар оғози соли ҷорӣ варзишгоҳи марказии ноҳияи восе ба номи теша исмоиловро майдони хонагӣ барои қабули дастаҳо эълон намуда буданд. гуфтан ба маврид аст ки бинобар сабаби ба талаботи лигаи олӣ мутобиқ набудани варзишгоҳи марказии ноҳия аз ҷониби гурӯҳи шаҳодатномакунонии федератсияи футболи тоҷикистон ба дастаи файсканд иҷоза дода нашуд ки ин даста бозиҳои хонагии худро дар лигаи олӣ дар ин варзишгоҳ баргузор намояд. дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе бошад бозиҳои худро дастаи ҳулбуки ноҳия дар лигаи якуми мамлакат баргузор намуда истодааст. тавре иттилоъ дода шуд барои мутобиқ гардонидани варзишгоҳи мазкур барои бозиҳои лигаи олӣ бояд дар мадди аввал атрофи чаманзори варзишгоҳ пурра панҷарабандӣ шуда, сипас утоқҳои либосивазкунӣ, ҳуҷраҳои шустушӯи бадан ва дигар шароити будубоши варзишгарон дар вақти бозӣ бояд ба талабот мутобиқ гардонида шуда аз навсозӣ карда шаванд. дар ҳоли ҳозир ба хотири эҷод накардани монеаҳо таи солҳои охир масъулини лигаи футболи тоҷикистон барои баргузор намудани бозиҳои хонагии дастаи ҳулбуки ноҳияи восе дар лигаи якум дар ин варзишгоҳ иҷозат медиҳад, вале вазъи кунунии варзишгоҳ бахусус дар мавқеъҳои нишастгоҳҳои мухлисон, ҳуҷраҳои доварон ва мавқеъи футболбозони эҳтиётӣ бояд ки ба талаботи муосир ҷавобгӯ карда шаванд. соли қабл дар ин макон ба хотири баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ ва ҳамзамон мусобиқаҳои варзишӣ ҷои нишастгоҳи мухлисон то андозае таъмиру азнавсозӣ шуд, вале барои роҳандозии бозиҳои лигаи якум ва лигаи олӣ дар ин варзишгоҳ албатта ки вазъ беҳбудиро талаб мекунад. ҳарчанд аз чор тарафи варзишгоҳ нуқтаҳои нурафканҳо насб карда шуда бошанд ҳам, вале мавқеъ ва шумораи ин нурафканҳо барои баргузории бозиҳо дар вақти шаб имконнопазир аст. дар оғози ҳар як мавсим гурӯҳҳои кории шаҳодатномакунонии дастаҳо аз ҳисоби масъулини федератсияи футболи тоҷикистон ва лигаҳои дарон амалкунанда бо раисони шаҳру ноҳияҳо доир карда мешавад, вале дар ҳоли ҳозир таъмини шароити молиявии дастаҳо дар ноҳияи восе пурра бар дӯши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ буда дар ин кор бояд соҳибкорону тоҷирони ноҳия низ саҳмгузор бошанд. умедворем ки дар мавсими нави футбол варзишгоҳи марказии ноҳияи восе низ ба талаботи имрӯзаи федератсияи футболи тоҷикистон ҷавобгӯ гардида минбаъд дастаҳои файсканд ва ҳулбуки ноҳия бе маъмуният бозиҳои хонагии худро дар ин варзишгоҳ қабул менамоянд. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба натиҷаи рақобатҳои дигари даври 24-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. барқчӣ ҳамчун муддаии дигари гирандаи рохати лигаи олӣ дастаи сарҳадчиро голборон кард ва бо ҳисоби 7-1 зафар ёфт. гуфтем ки дастаи панҷшер тими шодмони ҳисорро дар як бозии тақдирсоз бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. дастаҳои парвоз ва ориён як бозии серголи дигарро дар ин давр ба намоиш гузоштанд ва дар натиҷа дастаи парвоз бо ҳисоби 6-3 ғалаба ба даст овард. ҳангомаи даври мазкур ин буд ки дастаи моҳири ёвон тими ҳулбуки чемпионшавро бо ҳисоби 5-3 шикаст дод. ҷадвали мусобиқа баъди даври 24-ум чӣ гуна гуфтам ягон тағйироти ҷиддӣ надорад. панҷшери балхӣ бо 50 имтиёз дар садри рӯйхат мавқеъ гирифтааст ва ҳисаравшани шаҳри ҳисаравшан бо 46 имтиёз дар ҷои дуюм аст. барқчии ҳисор баъди ташаккули ғайриоддӣ дар нимаи мавсим ҳаминак дар мавқеъи сеюм аст ва бо 44 имтиёз рақиби асосии ҷадвалии ҳисаравшан ба ҳисоб меравад. ҳулбук якбора ба мушкилиҳои зиёд вақтҳои охир дучор мешавад ва ҳоло бо 41 хол дар мавқеъи чорум аст. дастаи душанбе бо ҳамон 12 имтиёзи ба қавли бобогӣ мавқеъи 11-умро ишғол кардааст ва гулистони шаҳри гулистон бидуни ягон имтиёз таслим шуданӣ нест. аммо дигар барои ин даста ҳама чиз аз даст рафтааст. дар даври оянда фақат дастаи ҳулбук як бозии мушкили дигар дорад ки ин муқобили сароикамари 5 аст. парвоз дар майдони худ моҳиро қабул мекунад ва шодмони ҳисор бошад бо ориёни исфара бархӯрд дорад. дастаи саравшан дар хонаи худ дастаи гулистонро интизор аст ва душанбе бошад дар пойтахти кишвар бо чемпиони мусобиқа дастаи панҷшер вохӯрӣ дорад. рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ба таври зайл аст. футболбози дастаи саравшан илҳом баротов бо 31 гол мавқеъи аввалро ишғол кардааст. футболбози дастаи моҳир шоҳин боев бошад бо 26 гол ҷои дуюмро гирифтааст ва футболбози дастаи панҷшер
давлатбек саидаминов бо 15 гол дар мавқеи сеюм қарор дорад. футболбози дастаи парвоз муҳсин рустамзода ҳоло ҳам шумораи голҳояш аз 12 зиёд нашудааст ва мавқеи чорумро моли худ кардааст. футболбози дастаи ҳулбук зоир холматов бошад бо 12 гол дар мавқеи панҷум қарор дорад. ин шаҳри даври 24-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман фирдавси хурсанд барои шумо шаҳру тавзеҳ додам. то барномаи дигар сиҳату сарбаланд бошед. хайр.